салом мухлисони беҳтарин бошгоҳи ҷаҳон Барселона. Шаби гузашта Барселонаи мо дар даври 15-уми мусобиқоти Ла Лига дастаи Вилляреалро дар меҳмонӣ бо ҳисоби 1-3 шикаст дод. Вақте ки сармураббии Барселона Роналд Куман буд, мо ҳар як бозии навбатӣ ба антирекорди нав дучор мешудем. Хушбахтона бо омадани хави рекордҳои нави Барселона идома меёбад. аз соли 2008 ин ҷониби яъне 13 сол аст ки Барселона ягон бор дар бозӣ бо Вилляреал ба мағлубият дучор нагардидааст ва дар 25 бозӣ 19 бор ғолиб омада 6 маротиба бозиро мусовӣ анҷом додааст. Дӯстон, футболи даставӣ дар ҷӯшу хуруш аст ва имрӯз низ моро як қатор тоб рақобатҳои интизор аст. Манчестер Сити дар Этихад Вестхеми нотакрорро пешвоз мегирад. Реал барои мавқеи якумро нигоҳ доштан кӯшиш мекунад Севильяро мағлуб созад. Ва бале, бозии асосии ин ҳафта байни Челси ва Манчестер Юнайтед. Девоҳои сурх бе Солшер ба чӣ кор қодиранд? Тамошои бозиҳоро бо 1x метавонед ҷолибтар кунед. Регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё ва коэффициентҳои баланд. Вале аз ҳам муҳим, бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди БАРСА тиҷӣ. Ҳамаи маълумотот дар комментария. Ба ҳама муваффақият. ҳайати асосии дастаро хави чунин интихоб намуд. Дарвозабон Марк Андре Тер Штеген, муҳофизатгарон Жорди Алба, Эрик Гарсия, Жерар Пике, Рональд Араухо, ним муҳофизатгарон Френки де Йонг, Серхио Бускетс, Нико, ҳамлагарон Гави, Мемфис Депай ва Абдусамад Эзалзули. Дар аввали бозӣ баъди партофти Депай аз зарбаи кунҷӣ Эзалзули бо сар зарба зад, вале дарвозабони Вилляреал дастаро аз гол наҷот дод. Каме баъдтар муҳофизатгар Эрик Гарсия иштибоҳи ҷиддӣ намуда ҳамлагари рақибро 1-1 бо дарвозабон баровард, вале Жерар Пике нагузошт ки зарбаи ӯ ҷониби дарвоза равон шавад. Дар қисми аввали бозӣ ҳардуи дастҳо ҳуҷумҳои хатарнок бар зидди якдигар мекарданд, вале бидуни задани гол. Ду маротиба Депай фурсати гол задан дошт, вале зарбаҳояш дақиқ набуд ва ҳамин гуна қисми аввали бозӣ мусовӣ хотима ёфт. қисми аввали бозиро Гарсияу Депай тамоман ҷазир карданд. Аз ду ҳолати садфоизаи гол задан беҳтарин нишонзани мо истифода кардан натавонист. Ба фикрам Депай худро Месси дуюм мешуморад ки ҳатто баъди иштибоҳаш дар майдон роҳ мегардад ба ҷои зуд тӯбро баргардонданаш. Гумон доштем ки Араухо ҷароҳат бардоштааст, вале ин танкаи мо ҳатто ба ҳуҷумҳо низ мегузарад. Дар қисми аввали бозӣ ду бозингарро фақат қайд карда мешавад: Араухо ва Эзалзули. Гардано меқин. Пике низ аз ҳолати хатарнок гол задани дастаро хело наҷот дод. Дар оғози қисми дуюми бозӣ Абде Эзалзули ба ҳуҷум гузашта тӯбро ба канори чап равон кард ва аз он ҷо Алба зарба зад ва тӯб ба пои Депай бархурд ва дарвозабон тӯбро дур кард, вале Френки де Йонг бо зарбаи иловагиаш ҳиссои бозиро кушод. Дар дақиқаи 77-ин бозӣ ҳамлагари Вилляреал Чуквеза ба мавқеи зарбазанӣ баромада ҳиссои бозиро баробар намуд. Дар дақиқа баъд аз голи Вилляреал Тер Штеген партофти ҳавоии дур анҷом дод ва тӯбро Мемфис Депай соҳиб гашта муҳофизатгаро бо дарвозабони Вилляреал фиреб дода бо байни пои бозингари рақиб зарба зада ҳиссои бозиро 1-2 кард. Дар дақиқаи 94-ин бозӣ Филиппи Каутино дар иҳотаи се футболбози рақиб ворidi ҷаримагоҳ шуд ва ӯро аз пой афтонинданд. Зарбаи ҷаримавии 11 метра таъин намуд довар ва худи Каутино зарбаро иҷро намуда ҳиссои бозиро 1-3 ба фоидаи Барселона намуд ва бо ҳамин бозӣ хотима ёфт. Як мушкилии ҷиддие дорем ки ҳатто бо омадани хави роҳи ҳалли худро наёфтааст. Бо кадом дастае ки мо бозӣ накунем, мо аз фурсатҳои муносиб дар оғози бозӣ истифода карда наметавонем ва зуд гол намезанем ки ҳарифро роҳафтода созем дар давоми бозӣ. Баръакс, ё моро дарвозабон наҷот медиҳад, ё муҳофизатгарон, ё ин ки штанга. Аз ҳисоби бозӣ сахт хурсандем, вале аз бозии Барса на он қадар. Гарсия ва Мингеса ба сатҳи Барселона ҷавобгӯ нестанд. Гарсия ҳамчун ниммуҳофизатгари марказӣ бад набуд, вале ҳамчун муҳофизатгари канорӣ аз ӯ ягон фоида нест. Беҳтарин футболбози ин мавсим дар Барселона бешубҳа Рональд Араухо аст. Мемфис Депай бо вуҷуди яке аз беҳтарин нишонзани Ла Лига буданаш, агар дар охири бозӣ гол намезад, бадтарин футболбоз дар ин бозӣ мешуд. Агар аз нисфи ҳолатҳои гол задан ки ба ӯ меояд истифода мекард, кайҳо боз Бензимаро мегузашт. Абдусамад Эзалзули низ ҳамагонро бо бозиаш ҳайрон дорад ва акнун рақобат барои ҳайати асосӣ пурзур мегардад. Хави бори дигар исбот кард ки муносибаттарин мураббӣ барои Барселона айни замон мебошад. Дар якумин бозии худ дар сафар ғалаба ба даст овард. Ҳамлагари мо Мемфис Депай бошад, дар якҷоягӣ бо Винисиус Жуниор байни нишонзанҳои беҳтарини Ла Лига мақоми дуюмро ишғол дорад ва то Бензима ҳамагӣ ду голи дигар намерасад. Френки де Йонг бошад, пас аз омадани хави аввалин голи худро дар мавсими имсола ба нишон расонд. Шурӯи олӣ барои хави. Ҳамин тавр не дӯстон, агар Баварияро ҳам хави мағлуб созад, аллакай ҳозир бояд
мебояд дар камно ҳайкали хавиро гузоранд. кулли мухлисони Барселонаро бо ин ғалабаи душвор табрик менамоям. дар ҳама ҳолат Барселонаро дӯст доред ва дастгирӣ намоед. ва ҳамчунин нафароне ки то ҳол дар телеграм канали мо обуна нашуданд, хоҳиш мекунам зудтарак даромада бо дигар мухлисони Барса ҳамроҳ шавед. дар он ҷо ҳар рӯз аз 20 хабар зиёд мебарояд ва ин хабарҳоро шумо метавонед бо дигар мухлисони дастаи катонӣ муҳокима намоед. ссилкаи телеграм канал дар описанияи ин видео. дар охир ҳаминро гуфтаниам ки нигоҳ накарда ба зодрӯзи худ ман барои шумо видео тайёр кардам дӯстон. ин аз он шабоҳат медиҳад ки ман обуначиёни худро қадр мекунам. оё обуначиёни канали Барса ТЖ меҳнатҳои маро қадр мекарда бошанд? ин саволе аст ки то ҳол маълум нест. бо шумо буд мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай дӯстон, дар паноҳи Аллоҳ.